Қуръонам сураи Ҳуҷурот дорем. Аслан Қуръони худмон аз 114 сура иборат е. Бештар аз 6000 оят дорад. Ояташ бигим, ба ҳисоби тари агар сода кунем, ҷумла. Анаку дар ҳамин мисол оятҳои Қуръон мега: я айюҳа ллазина аману ҷтанибу касира мина зан, зан инна баъда зани исм. Худо мега: касоне ки имон доред, ай гумонҳои бисёри бад парҳез кунед, зеро баъзе гумонҳо гуноҳай. Аку дар ҳар одам ҳар гумон пайдо мешавад. Вақте манам тӯдаи мардума, мақсад, назди ҳамон мағозаҳо дидам ё назди, мисол, бозорҳо дидам, ҳақиқатан гумон як ман, гумони ман мешавад, ки хато бошад, гумони ман мешавад, ки савоб бошад. Лекин ман дар бисёре аз маъракҳо баъд ҳамин тӯдаи мардум қатъе ки ҳамнишинам, рӯзҳо даъватӣ мешем, ман ҳамин қайд кардам, ки хай, аз чанд ҷиҳата ин аз чанд ҷиҳат буд. Ман ҳамун чизеш, ки ба муносиби мумкин гумони шумо бошад, ки ҳақиқатан дар ҳамин ҳолат ҳамун эътиқоде ки, даъвои эътиқоде ки буд ку дар дин, ҳамин маълум кард, ки ҳамин мардум дар ҳамун эътиқодаш ҳамун собитқадам набудаянд. Ӯ худомонда мегӯянд, ки ана ҳамаи корош, мегӯянд, ҳисобе ки рӯякия ё хасакия. Анамин рӯякию хасакӣ дар ҳамин ҷо исбот шид, ки ҳамин мардуме ки агар пурсиш, ба даҳан мега, ки розиқам Аллоҳай, хуб, вале дар ҳамин нобоварии худша исбот кард, ки яъне ту даъвот, мақсад, поя надоштай, бепоя будааст. Барои ҳамин мардума фикр мекунем, ки огаҳӣ, огоҳ кардан дар корай мардума. Анаку ҳамин чизам исбот кард, ки мардуми мо дар ҳама ҳолат оли тайёрӣ надоштаянд. На танҳо барои як шикамаш, барои як бесуботиам мешудааст, ки ӯро истифода бурдан. Як тӯдаи нами як гусфанда, як тӯдаи гусфанд. Дирӯз як барномаро дар Радиои Озодӣ дидам ё ки дар Фейсбук дидам: як хар пешпеш рафтеста, ай қариби 2000 гусфанд пеш пеш хар рафтеста, ай қафош гусфанд. Ба ҷонаисондааст, ки хулосаҳотонро барорем. Хайр, кас бинависа як комментария. Лекин гап дар ҳамин, ки ҳамин тӯдаи гусфанд будани ҳамин мардум имрӯз маълум карда, ки ҳамин як тӯдаи гусфанданд, на дар и тарафаш мустаҳкам будаянд, на дар и тарафаш. Албатта, ин ҳамонҳое ки ба ҳангома дода. Бале, ҳамоно. Бале, буд, одамое буд, ки ҳатто, мақсад, дар ҳамин масъала агарчи эътиқоди диниам ки надошт, ман бо ӯ ҳамсӯҳбат шидам, ҳамин гуфтан, ман дар бефаҳмию беақлиам ё ҳайрон шидам. Одаме ки оли надора ҳичи, намега розиқи ма Аллоҳай, ба одамое ки даъвои розиқи Аллоҳро доштанд, ба онҳо хандиданд. Барои ҳамин хаяки ин ҳақиқатан и ақлу ин шуурнокӣ аку ба диндору ба бедин вобастагӣ надоранд. Лекин ҳаминҷа ман ҳамин чиза эҳсос кардам, ки ҳамин мардум бисёр бисёр хом будаянд, эътиқодҳошонам оли нокомил будааст. Халас, аку инра намешавад, ки ҳамта гузориш. Бояд думби ида одам бояд як фикре кина, бояд ёро як, мақсад, омода кардан дар кор, ки дар ҳамун эътиқодат бояд ту устувор бошӣ. Охи, ман ҳамира мегӯяд Бедил, як мисрои зебо дорам, мегӯяд: ризқро рӯзирасон пар медиҳад, ризқро рӯзирасон пар медиҳад, бемагас ҳаргиз намонад анкабут. Парш мета. Аллоҳ ҳам хел қудрате дорад, ки ризқа пар мета, парида меравад, онҷо анкабут мехӯраш. Агар не, анкабут ҳамун тоқату ҳамун қуввата дора? Надора. Лекин худаш парида меравад. Мо агар ба ҳамин мисраҳои бедилам ҳатто такя кунем, барои ҳамин мо кофия. Ҳамин баъзе бо фикрҳои дигарам ҳаст, лекин мо да ҳаминаш ҷои худша, ҳами ҳалш ҳамия, ман фикр мекунам. Як масъала дар интернет бисёр мавриди вай шуд, баҳс қарор гирифта, баъзео ба ҳар уламои ислом рабтш доданд. Хобе ки, масалан, дар саҳифаҳои пайдо шудани мӯйҳои дигару дигар. Албатта, ина мо медонем, ки ҳамаш дурӯғе беш нест. Ҳатто ваёи хориҷиам, ман аз саҳифаҳои Фейсбук дидам, ки домлаҳои сунни мазҳаби Эронам ба ин пост доданд, ки аз Афғонистони ҳамсояи мо. Вале худ Қуръон шифо аст. Чӣ ки худ дар Қуръон ҳаст: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء. Хондани Қуръон худаш, ба фикри ман, ки ҳамин вирусу дигару дигар чизора дур мекунад. Шумо ба ҳамин шахсиятҳое, ки ҳам хел дурӯғҳоро паҳн мекунад, чӣ муроҷиат доред? Ман 3 рӯз рӯи ҳам, ростӣ, бештар 90 фоизаш занҳо буданд, занг мезаданд, фақат ҳамин боб дар ман савол карданд. Ахир нашуд, нисбат додам ба домло Ҳикматуллои Ғармӣ. Ман барои он ки, хай, мақсад, як ҷавобе барои худам бояд дошта бошам, агарчанде ман қаблан ҷавобҳоро додум, ҳамин чиз камтарак мона, ба ҳар ҳол, фикромона гуфтем, ҷамъ карда натонистум. Дарав баъзе ҳамо мухлисову муҳибои ҳазратда ҳаминҷа занг задам, гуфтам, пурсем, ки ҳамин то чӣ андоза ҳамин кор ҳақиқат дорад, ки ҳамин мардак ба ҳамон нисбат додистам. Баромадам, ки гуфтааст, ки ман, мақсад, дар ин кор ҳеҷ ба мо вобастагӣ надорам. Аз ҳамин лиҳоз бо мо чанд қадар бо бигем, чи тар шидем да. Барои ҳамин ин кор дурӯғ буда, ки домлоам нагуфтааст. Ҳатто мо гуфти шумо, хайршоҳиам аз, мисол, мулки Эронам як барномаи видеоӣ дод, ки ҳамира дар ман нисбат доданд. Як араби дига баромад кард, гуфт, дар ман нисбат доданд.